ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, чанд рӯз дидем ки ман активни набудам, корубори хидмати банд будам, интернет-магазини Тозон корш беҳад нағз рафтистай. Ва дӯстони азиз, ҳар як нафари шуморо ба кор даъват мекунам. Дар инҷа шумо ҳамагӣ як бор харид мекунед, дар 6 моҳ не, дар 1 моҳ не, дар умуман то охири ҳами зиноҳоро гузаштан ҳамагӣ як бор харид мекунед ва 2 нафара ба кор даъват мекунед. 2 нафара ба кор даъват карда аллакай хариди шуморо гӯё ки 70% расход кардагитон барқарор мешава. Мақсад дар 499 сум харид мекунед, вақте 2 нафара кор даъват карда 303 сомонтон обратно картатон мерава. Кор беҳад осона, группаи духтарои беҳад активнян, розыгрышҳо ҳастай, чалу ҳол мемонамтон дар инҷа. Ин моҳ чихе духтаракҳо чихели чалуҳоро биридам. Вай моҳа розыгришҳоро ма шуморо нишон дода будам. Духтаракҳои активни гирифтан, ҳар моҳ духтарои активнида мо падарка дорем. Хулоса кормон беҳад осона. духтаро рақамо дар рӯи экран бинависе оиди кор, ҳама чира мо шумода мефаҳмонем. Азизи ма, дар интернет магазини мо шумо любой чи метавонед заказ карда. Ай сайти мо, сайт монад вай мемонам описания, қати номерои телефон харидорӣ мекунед. Мисол як пакет маъношай ки мисол як комплекти ё дек ё наихеле ёчиян блендеро ё ки набори корчоҳо, яке ҳамин чизоро мехарен ва аъзои интернет магазини мо мешавед. беҳад чизои хуб ҳастай. навина духтаро заказ кардиана наихеле боро омадай коробкаи чи буд ваштай пачақ шудай. ва бор беҳад ассортименти бисёр дорем. ҳамаш духтаро ай ширкати рафа инаи хеле блендеро любой чи ҳастай. сифати чизош хубай, аллакай гирифтагиян духтаро. ва як бор мехарен, ай мо регистратсия мешед, 2 каса мебиёрен, 70% мисол расходтон аллакай барқарор мешава. 303 сомон мисол инами набор агар 499 сум харе, 2 клиент ки мо давоварде 303 сомон обратно ҳам картатон да мерава, ҳам набор да шумо места ва дальнейшем бо зиноҳоро мегузаре. чӣ хеле ки медонед дӯстони азиз, дар и интернет магазини мо шартҳо беҳад осонанд. яъне ки шумо мода фақат харидор биёвен, мо шумо да туфо тайёр кардагем. ҳар як зина туфаи худша дора. сар мешава ай духи в номаш чиай ҷавоҳирот то сафари ҳаҷ, мошин ва хона. ҳар касе ки нағз кор мекуна ҳар моҳ бо соҳиби туфоҳои дига мешава. аз ҷумла озиҷада мемонам чала гӯшворое ки ширкат активни духтаракода падарка мекуна. хулоса рақамо дар зери ҳами видео ҳастанд, дар болои экран ҳастанд. бинависе оиди кори Тозон шумода подробно хушрӯ духтаракҳо мефаҳмонанд. духтаракҳои фаъоли группаи корӣ ҳар моҳ инам хеле туфо мегиранд. ҷавоҳирото мо мехарем, падаркашон мекунем, берин ай зинаҳо, берин ай фоидаҳошон бо инам хеле туфо мо ташкил кардагем. так что духтаракҳо бинависе оиди кор, ҳамаша шумода ҷавоб медиҳам. дӯстони азизи ман, ин влог қариб нимаш дар бораи хӯрданӣ аст. чанд рӯзе ки дар хона будем, фақат пухтупазу хӯрдан, иҷода камтарак шакаров кардем. ҳози помидор беҳад ба маза нест, мисли тобистон не ки ба ҳар ҳол мешава шакаров карда. дӯстони азизи ман, чӣ кор кардани мозимата инҷа нигоҳ кунем. инқадар лимон гирифтам, нимта чеснок, 4 занҷабил, 2 помидор бо 1 помидораш ранем бадай. короче дӯсто, ма пирашки пухтанем, картошкаи навқатӣ анабад ҳавайда мехоҳам хеле зирабой боша, хеле тар карда бихӯрӣ. ҳозир худам чӣ карданем, просто соус ай свежи ҳамин чизо пешма мекардам. дар ҳами германияда зирабой намедонам, намеёфтам, намехаридем ки баъдам помидора меёра ҳамаша аҷиба мекардем, блендер қатӣ мешид зирабойча. ҳозир мебинем ки кани чӣ мешава. бино и хамира бинем, ҳама хамири хушрӯ шидай ки ёрти хуш боша расидай. бовар мекунед як гала чӣ доштем, як гала вай доштем, дрожжа доштем, хамир намерасид. ман гуфтам ашавай дрожжаҳо парто кӯҳна шидай, калонуша харида будем да, барафтам майда харидам. ина на бовар мекунед дастом ина хамир лоловай 15 минут шидай ки ман хамир кардагим, уже хамир расидай. хавли пирашкиҳои фирменӣ таҷрибаи маро мебинем.
тамошобиноин аз зира бойчаи мо овша короче чӣ мекунем амхале пирашкиёро чӣ мекунем тар мекунем мехӯрем хай биарсикола куҷо мешава биарсикола намешава пирашкиё как нада пухтагиам хамир беҳад зур омадак буд ҳоли давом дора пухтам шобино усол дем победа да ҳамиҷа будам бо исол дем победа будаем да ҳоли нами сиёма мол бу ҷанговароро бинем иҷа омадем як кросовки гирифт рамонали барои худаш мафтун бея арка дроим ягон чи ба мозача гирем барои чойхӯрӣ баъди пирашкиё давом дора мо бо тантана биромадем ба тарафи хона мерем одамам хе тамошо дора оркестрам интересно да одамо да день победы инои азиз айнами магазини лайнайку линия чия номуш короче неми магазин короче ми значок дораку се чиз харидам монали я майка я чумчи я кепка сета подарка доданша дина як кросовки харда буд я собун подаркаш карда будам ҳозир бибинем ки чӣ доди я нош бафтум интересно ичяни ё туда сета подарка кардиян ҳанд санитари ина и хулоса дӯсто ё маҳсулоти куҷоян ман намедонам не атомик чина ха короче я тайне хеле мумусо жидкость додианша якти дига бо ҳамин собуни дастшӯи 99 аҳдада чумчи дута ҳол мо собуни ягала дорем ва ина и якта шампунуш бо додиям шампун мадаинчина се чиз подарка додиянша ана чи харида либос харида се чиз подарка ой анам хали подарка мада замок снежной королевы блокнот как раз блокноти нав кадани будам бо блокнот қатиш ручка снежной королева дошта российский бад буда иҷа ҳаста оҳо мейбелин нью-йорк оригинал бошай ана хеле че номаш короче ямида тональный крем и короче ханд крем даст короче хенди ини и хай агар оригинал боша ин чизои зур будиян дӯстони азиз падарачкои мо вагон чирга дора янам қачиз падарка ирӯз рӯзи падаркагирӣ буда дӯстони азизи мама саҳар қати иқа чиш нондам ҳозир ту меғалти иқа гӯш нондам иқа чизое ки ашан харида будам ко хеле пакетико ҳамаро шинондам намедонам меброям намеброям ана мехом ки
خوش رو گلشینونم گیرگیردی خانه نکنه اینا تو بازی میکنن میشکنن همه چی را بعد حواسوی ما تمام میشود همینجا انا نشد صد برگو همش گفتن تمام دیگه گلوی که هر سال میبرومدن علاقه ای سال نبرومدن به خاطری که او سال او نبود حاجی خدا با شکر او هست زندگی هست همه چی را аяла шинондастем май хеле мегӯям ин сол закрутка мекунем закрутка чия оли нависе хай хетеро чи бояд мегуфтам хай ҳамун карочи банка маҳкам мекунем рамонали мегӯяд ки кошки ту дар хона бошӣ маҳкам кунӣ гуфтам не ин сол мекунем ин сол ма дар хонаем кори ман нисбатан осонтара самаси бехазяйка ана барои ҳамин як гала нақшаҳо дорум рӯз ба охир расидистаи дӯстони азиз ана видео дар инҷо тамом мешавад ҳаматон қади хайри хуш мекунем то видеоҳои оянда ва хейтро бисёр чи нанависем комментариёда може комментариём закрита кадомиш мақбула ҳавайша открит мекунем гапҳои шумо мемонад ам пишти парда зря вақтона расход мекунем бадишко пишекмо ҳамқа ганда шидай ҳамқа фақат чи медзай шкаф бодринг одама гӯшт бидзам пишакошон пишекмо бодринг беҳад овушира наз мебинам ҳоли бугай ки дар хона то гӯшт нестай чиро бидза не гӯшт ҳаста қайқа ягон вақт лек ман намедонам чива и бодринг медза ҳар рӯз бодринг дизӣ кораш ҳамуро мегӯм ки пишекмо фақат бодринг сари мехози чонта бодринг дар замино